салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯза влоги мо ҳам хел ай саҳар ай субҳона сар мешавад. барои субҳонаи кӯдакоро ҳам хел ширбиринҷ тайёр кардам. ширбиринҷа сокатӣ мехӯранд. ҳамин сок бениҳоят мода маъқул шид. шавҳар май ҳамин фақат мебиёранд. шафтулугиши олучагиш бениҳоят ба маззаи хушрӯай тирш нестай. ҳам хел ширбиринҷи ғавса каки хушрӯ кардам. азир мебарам кӯдако хӯранд. ҳамин ширбиринҷи гӯем чизае завтраки ситния гӯем кӯдако хӯранд то чанд қадак гишна намешаванд то абета то маъқул макаданма. инам хел дӯстони азиз, ҳамин сок диден ҳатман гирен, шумодам маъқул мешавад. барои мо чанд хел сокҳои попробот кардем, да ҳами гӯем қарор кардем, ҳами маъқул шид мода бениҳоят ба маззаа. дӯстони азиз, дар ҷама мехоҳам гӯшти мурғ кати камтар соус кунам. аввал хостам ки ҳамхел гӯшти мурға ҳарча баровардам, гуфтам ҳамхел бирён мекунам. ранги да як видео дидаги будам, ранги KFC мекунам ку ак падоби ҳамон мекунам. бо ҳамхел передумат кардам, гуфтам вай лучи соус кунам беҳтарай. даҷа якта ман нон кардам, охирон ваймон орд могӯем камакак мондаги буд, якта хамир кардам, нон кардам. шавҳарма гуфтам нони вай биёрен, нони танрӣ биёрен. чанд қашид нони танрӣ гирифтесем. даҷа соуси ма тайёр шид. соус кардам ки кӯдако гӯем ҳамин обдораки хушрӯ вай марға гӯша вайша почакша бирён мекунӣ серано сухояй. гуфтам беҳтараш вай кунам, я упаковкаша вай кунам. соус партом нахстара, бо ягон рӯзи дига иншоалло вай мекунам. вай дигаша я упаковкаи дигаша ба бирён мекунам ҳамхел руғанда. иҷада ҳамхел зелин гуфтам шавҳарма биёрен. пиёзам кам мондаги буд, пиёз гирифтам. ози майда мекунаму вай мекунам. уже нона бинед, нони гармаки овардиям, кӯдакода шикаста додам. беҳад ба маззаи хушрӯ, ранги нони тоҷикистон бӯша ҳамхел бӯи хушрӯ дора гӯем. мобайнаш хрустияшия ҳамхел мулоимаки хушрӯа гир дошт. як донаш 35 рубл ба фикрам да вай влогам гуфтагӣ будам. чӣ хеле ки овозиш омадестай ваймон. ремонтомон ҳолиам давом дора. праздникота камтар гӯшомон дам гирифтан. ози бо гӯем давом додестан ремонта. аз якума вай мекунам. зелина майда мекунам, алқота мекашам. ин соуси мо беҳад бисёр ҷӯшид. картошкаш қати гӯшташам хеле гӯем тит шидай. хай ба ҳар ҳол ба маззаи хушрӯ шидай. ҳамхел дӯстони азиз, рӯзи дароз дар хона чӣ кор карданта намедонед, чӣ видео карданта намедонед. хунукай берун ки берун барои ягон ҷо. ҳама хел рӯз дароз хона дар ҳамин як чӣ мепазиву дар хона қати кӯдако ҳамин телевизор бо хела гӯем вайшидагие ки кӯдако авора мешаванд телевизор кати. тезтарак вахатноё тамом шава, рафта садика фаҳмам бурдамонам уже кӯдакора. карточкаошона додагим, подписи врачо последни ҳамон мондагӣ буд, дига нарафтам нагирифтам. гуфтам баъди соли нав мерам мегирам. рафтам амро гирифтан дар кор, ай ваям ай регистратура рафта гирифтан дар кор. ба кӯдакора ҳам хел вай мекунам. чизе ки дар кора барои садик мегирам, бурда мемонам шонасиб иншоалло. баъд гирифтам иншоалло дар бораи садик поли маълумот, чӣ дар кора, масалан кадом врачоя гузаштам дар кора, ҳам хеле подробни баъд гап мезанам. ҳозир як мегӯям як бор ман монам, баъд гап занам хеле видеора беҳтар хубтар мешава. ози бо чӣ либос чӣ меган мақсад биёрен, иноям як бора видео мекунам да. чанд кас пурсидан ки дар бораи ҳамин садик маълумот медодем. иншоалло ки оянда да кӯдакоямонам баъд маълумоти пурратара дар видеоҳом гап мезанам гӯем. ин ҳам хел соуси мо тайёр шид дӯстони азиз. ҳам хел нони гармаки танрӣ кати мебарам. ози мо шита обед мекунем, кадоми хурдеста бошад иштиҳои таом дӯстони азиз.
баъди абед ягомчи влога ҳаракат мекунам давом тиём шумода ягомчи видео кунам ки видео мамия 10 минут 11 минут шава ки ма ҳаракат када партом ки вақтои охир вообще хиши видео кунӣ нестай темаам нестай ки ягомчи видео кунем ягомчи пухту пас кунем михел ҳаво хунук инҷа бачаи ма омадай уже ақота мебарам мега ам хел дӯстони азиз чой гармак дам кадам ҳозир мебарам баъди обед иншоалло ки ягомчи бо давоми видеоя шумода ба навор мегирам. Алисарам деона каде. Алиса, мана масидо джо. Алиса, мана масидо. Био, те мамонам, био. Био. Она тоже здесь? Смотрите. Мама. Иди. Био. Алиса, мана масидо джо. Тут мама есть. Всегда, пожалуйста. Алиса, мана масидо джо. Смотри, она на кого есть. Ага, и вам доброго. Алиса, мана масидо. Бисёр телефони мая мегира. Алиса, ами Алиса да медроя қати Алиса ам бачам гав задан мегира. Баъд Алиса, мана масидо. телевизора нигоҳ кардам ам хали Алисаш будай. Алиса, мана масидо. Айрӯз ам телевизора овардем. Гӯем туғриш кардем вайша. Хе ана киҷоша зер кади бите. Айрӯз ам телевизора гирифтем. Метим ям агар сахт зех шава телефони мая гира. Амин пулта туғри мекунам метимша. Ам микрофонша меҷиқи. Вай худаш уже вай мекунам. Гӯем. Алиса туғри меша ранги чӣ хел дар телефон Алиса вай мекунӣ. Чизи ёфтагита, чизи хостагита ёфта меша. Деона кадестаниё. Ам хел бозӣ мекунам. Моя очередь. Ама хел рӯзи мо мегзара як вақт. Мегирам. Наметем дига пултаву. Мусулманские мультики. Сейчас поищем. Биовай чимчи ёфта. Алиса, мана масидо. Последние новости. В Тюмени. Алиса, мана масидо. Намефаҳмад ты чӣ мегӣ. Приветствую вас, человек. дӯстони азиз ҳавоя бинен чӣ хел ҳавои хушрӯ неки бениҳоят хунукай 30 градус 35 градус ҳаво хунукай баромада гӯем хати кӯдако площадка инен площадкашон баромегум неки 1 соат 40 минута кӯдако ай площадка сер намешаванд хона намедроянд бар ино ки бозӣ мекунанд хунукира чувствуй намекунанд ма дар ҷо ки меистам ман хунук мехӯрам баъд мегӯм биё хона дароем намедроянд барои ами вай намебурормшон бисёри вақт хонада мегӯм шинен
гапа намегирен, намедроен мегум ҳам хона дашнен. Мультик тамошо карда мешинан хонада хайка ҳаво камтара гармтар шава баъд айн площадка айн берун сер мешаван гӯем. Инам хел дӯстони азиз, рӯзои мо хел ба анҷом мерасад. Бениҳоят рӯзо калтаҳанд. Мехези камтар як корта мекунӣ уже абед шид, бегаҳ шид, хел шав шида гузаштеста. Ягон видео карданам успед намекунӣ, ҳаракат мекунам як рӯз баъд, як рӯз баъд, ду рӯз баъд ақаллан видео партом. Неки бай итак рӯзо калтай успети видео кардан намекунӣ. Корта мекунӣ, сарусмаи корта мекунӣ, уже бегаҳ мешава. ҳам хел дӯстони азиз, видеои мо имрӯза ҳам хел камним ҳамин ҳаракат кардам ба шумо видео кардам. раҳмат ки тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. То видеоҳои оянда дӯстони азиз, худо нигаҳбонатон.